вай ҳақам надорад дар бораи тоҷико дар прямои транслясия хеле гуфта барои миллати хичам ҳақ надорад хеле гуфтам барое ки ӯ иминои барои ҳамун мардуми бачаҳое ки мераванд дар пеши ҳамун гардан каш мекунанд ина имрӯз дар рӯи ҳаматон миннат карданд дар рӯи ҳаматон кашиданд муҳим несте ки моро ҷанг дохтану қатъи ҳамун мардум қатъи на фақат қатъи қатъи дига мардум дар пеши дига мардум моро пас задана и айби калоне. дар охир ду мисра шеър аз суханҳои шоир: одамон аз дӯстӣ ёбанд бахт, душманӣ орад ба мардум рӯзи сахт. ассалому алайкум дӯстони азиз, агар шумо хоҳиши харидани телефонро доред, марҳамат, Мос Мобайл. фарқаш не дар душанбе ҳастед ё ки дар Москва, дар Федератсияи Россия ё ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, Мос Мобайл телефонҳоро барои шумо бурда мерасонад. дӯстон ассалому алайкум, як хабари фаврӣ дорам барои ҳамаи шумо. дирӯз бо Раҷабали Баёновам ҳам суҳбат будем. имрӯз боз бо бародарони дигар як хабари фаврӣ аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам. дӯстони азиз, вақте шумо меравед дар назди ягон кас гардани худро каҷ мекунед, хоҳиш мекунам камтар номуси худро, камтар нанги худро ба ҷо оред. дӯстони азиз, айбу шармтон барои мардум, барои миллати худо намеояд. ман нигоҳ мекунам баъд охирон публикатсия ки ман кардам, ҳама нависанд молодец шери нар, молодец ихи 2 ҳафта пеш менависанд ки ту шағоли, ту ини, ту ваи. барои ҳамин дӯстон, ман хоҳиш мекунам аз ҳар яки шумо ки ҳар яктаи шумо шери нар бошед, ҳар яктаи шумо мардак бошед. агар то ҳар яки шумо аз худтон сар накунед, бас накунед, неми бегонапарастиву неми ира ба и ҷанг андохтана. бегонапарастӣ маънои оне надорад ки шумо дӯстӣ накунед, бо ҳама дӯстӣ кунед, бародарӣ кунед, аммо ҳуввията шумо дошта бошед. ҳама вақт дар тамоми ҷоҳо шумо бояд ҳуввият дошта бошед. камтарак фикр кунед, камтарак нанг кунед. мо дирӯз бо бародармон Абузай Ҷандарович ҳамин масъаларо сахт хабидем ва ҳамаи калонтарои бародарои мо ки мо шиштахез мекунем, ном мешканем ва ҳамкорӣ мекунем барои обрӯи миллати тоҷик ва барои обрӯи рафту омади ном шикастани бо ду миллат, на фақат бо ду миллат, бо ҳамаи миллатҳои дигар. ва мехостам гуфтан ки и бародаро нафаҳмидан, и чизам курсӣ набудиян. иминои мо ҳамин кора мо сахт хабидагим. бо бародармон Абузай Ҷандарович худаш уже под контрол гирифтагиай, барои худшон ба чизи худшон мефаҳмонанд ва мумкин ки ягон ҷазошонам мутан, барое ки ай пеши худаш вай ҳақам надорад дар бораи тоҷико дар прямои транслясия хеле гуфта барои миллати хичам ҳақ надорад хеле гуфтам, барое ки ӯ як обичный блогерай ва ягон одами калон нестай. як хеле одамо фикр мекунанд ки тамом вай ришамонд, вай гапзан шид, вай ягон бигем одами влиятелен ё ки одами коргари калон, ягон одами бигем ки корбудкуни калони ҳамон миллати худшон нестай ки дигар ҳаматон барен дар пеши ҳамон ки кори маро будкаву хеле ки боина имрӯз ҳам хеле одам дарутон мекашад. барои ҳамин бародаро мехоҳам гуфтам ки биёед бас кунед пеши ҳар кас рафтан, баъд дар сайтҳо нанависед, дар чизошон медорем. ҳамин Тоҷикистон ба пеша маъно дорад, вақт дорад, соат дорад. вақти як кори хуб кардӣ, як кори полезна кардӣ, як кори парчам бардошти ё як кори хуб кардӣ, метавонӣ ки ҳамон вақт бугӯӣ. дигар ҳамин дар гиҷои айбаи хеле накунем, тимос шарманда мешем барои ҳам бародаре ки ай пешишон дурӯғ рост. ман намедонам як хеле барқасд мекунем ки дар мобайни ҳамин бародари мо ва рафту омади мо на фақат қатъи ҳамин мардум, қатъи урусуш, қатъи дигар миллатҳо ҳам хеле моментҳо буд. хай бо гузашт рафт, мо аҳамият наметиҳем. мо имрӯз ба кори сиёсӣ, давлатдорӣ кордор нестем. фақат кори мо
тарбия кардани варзишгаре, парчамбардорие, баъд хеле моментое ки чӣ хел мардум ки фикр кард чӣ кард, хеле мо маҷбур шудем ки имрӯз ин видеоро кунем ки ҳамашон бародарон, мардуми чечен, бародару бисёри он касо моро мерим эҳтиром мекунанд, меҳмондорӣ мекунанд, моро варзишгарои моро дастгирӣ мекунанд, мо ӯро дастгирӣ мекунем, рафту омади бародаре, мо нон мешканем, ваё омадан меҳмонӣ, мо мерем меҳмонӣ. имрӯз бачаҳон аз якҷоя будани мо, парчама бардоштани мо, ин муҳим аст. ин муҳим несте ки моро ҷанг дохтану қатъи ҳамон мардум, на фақат қатъи қатъи дига мардум дар пеши дига мардум моро пас задана. ин айби калоне, беҳад минуси калон мешавад. илтимос бародаро, бачаҳое ки дар ҳар ҷоштагӣ дар ҳамон ай телефонот нанавис, ҳам Тоҷикистон ба пешат чида ку ҳамин кай ки хишр бута дар кадом фаромӯш медрои менависи Тоҷикистон ба пеш айбай изо бикашед, вақти дар коридор чиза менависед. илтимос бародаро, бас кунем, ба ҷангандозира бас кунем, мегирем репост мекунем, ҳарчи менависем. ӯ хайра беақлӣ кард, ӯ одами ягон бигем чӣ несте ки вилояти некиве бугӯ ки ӯ хати мо гап мезанем, ӯра мо хида мемонем. Худаш Абдузафар Жандарович ҳамин корро сахт қаблиягӣ то руководствои калона в курсе ва ё мехоҳанд ки мо бародарӣ кунем, ҳамин мобайни мо ҳам хеле гапҳо ҳам хеле чиро набошад ва ҳама вақт шумо худтон в курсе ва мебинед дар чиё ки моро чӣ хел дастгирӣ мекунем, мо хати ӯ чӣ хел ӯро дастгирӣ мекунем, ҳамкорӣ мекунем, бародарӣ мекунем. барои ҳамин бародаро илтимос накунем, бас кунем, ҳама вақт якҷоя бошем. ассалому алайкум. дар охири ду мисра шеър аз суханҳои шоир: одамон аз дӯстӣ ёбанд бахт, душманӣ орад ба мардум рӯзи сахт. ҳар яке шуморо ман даъват мекунам рӯ ба сӯи маърифат, рӯ ба сӯи фарҳанг. даҳҳо бор аст ки дар бораи ҳамин чиз ман гуфта истодам, яъне ки этика ва эстетика. этика ва эстетика чист дӯстон? яъне ки тозагӣ, бӯи хушрӯ, либоси тоза, даҳани пок. баъд як хел публикатсияҳо ман медонам, такшам мехонам, бародари тоҷик ҳамин хел гапҳои ҳаром гап мезананд, намеги вай мусулмон аст. хоҳиш мекунам ҳаматон хонед, ба бор дига хонед. ин гапҳои пайғамбармон аст. паноҳ ба худо.